дароед. Рафиқ Сардор иҷозат? Иҷозат. ҳамун ҷавоне ки падарша задагӣ буд овардем. ин ҳамун ғаниева? Ғаниев. Дароред инҷа. Биёр шо. Пеш ту. ин сахтии одам шавед. Бишӣ. Рафиқ Сардор падаршам овардагием. Моисафед ҳаминҷай? Бале. Даъват кунем Моисафеда. Биёй бобиҷон. Биё. Иҷо шинем арама. Бобиҷон, саломат бошед, садқатон шавам. Шумо нағзем бобиҷон, саломатиён нағз. Зиндагиҳо чуту? Озод шумо. Раҳмат бачо. Шумо. ҳаёт зиндагиҳо чуту? ҳаёт зиндагӣ? Вой. То ҳамин бега ҳамаш хуб буд. Хуб. ана баъди ҳамин бега тамом дига муносибатҳои падару писарӣ дур шид. Ман фаҳмидам. Ҳозир ҳолати кора мефаҳмем боби? Ҳозир ҳолати кора. Ғаниев, кани ҳолати кора нақл кунед чӣ гапай? Дина бегаи буд. Мо қатъи отам шашка бозӣ кардем. Чӣ бозӣ кардем? Шашка. Шашка. Ҳар бега мо ин ҳамун шоҳмота хоҳараш шашка. ҳар бега шашка бозӣ мекардем. Анаму шашкабозира ҳамун даврҳои хурдакак бадараш ёд додум. Раҳмат бар шумо падарҷон. Дидӣ бо чӣ ният шашкара айхурдид туда ёд додае ки мафкурат васеъ шавад тура. Одам нашудамури нақл кунам. Чӣ гап шид? Ана шашка бозӣ кардаста будем ки хаймам 2-3-4 рамка гирифтум, омдум дам кашидум. Дам кашидем. Хоб 2-3-4 тара гирифтум, дам кашидум. Отам мега ки не, ту бояд рост бурӣ, иҷа мумкин нест дам кесодам. 2-3 бор анқали асбом. Чӣ хеле зади нишон ки? Ин як. Ту шашкара гуфтаисти, Шашка. Ман саросима шудам. 2-3-4 дамка гирифтум. Дамка рафтум. 4 та санги бобира гитӣ? 4 таша гирифтум, дам кашидум. Ҳам мега ки дамка нестай, асбом дарасид, асбомда давлени баланд шид, псих шидум, баъд ҳамун тахти ҳамун шашкара гирифтум, дар пишти калашам ялта задум. Тахти шашка қачи? Ина ҳамун чӣ қади шашкара ҳамун шашкара. Епар. Чамадони ҳамун шашка қади дар пишти калаш фуровардам. Тақрибан чанд кило буд вай? Ним кило меравад. Ё одам нашудам ури. Падара ним кило қатия. Падарҷон ҳолати кора шумо фаҳмонед. Ҳай ина айрӯи инсоф мега 4 тара задум дамка биромадум. Хоб. Охай ина ман як хеле донаҳомо ҷо кардум ки 5 таша мезада дамка намешид. 5 тара бизан дамка нешад. Ин 4 тара гирифта дамка. 4 тара гирифт дамка шид. баъд чӣ шуд аббоби? Якти дига ақл мезад дамка намешид ай бихудаш. Хоб баъд чӣ шуд? Баъд гуфтам ки намешад. Панҷумшам бизан. Панҷумша назад. Гуфтам панҷумша бизан. Панҷумша тахта қади зад. Садқаи одам шавӣ. Ғаниев, ту ҳозир ҳаминҷа гуфтӣ ки ман асабам бисёр хароб аст, фишорам мебарояд, яъне ҳамин хел гуфтӣ ту ҳозир. Асабат ки хароб бошад, дору хӯр, рафта табобат бигӣ. Асабат ки хароб бошаду фишорат ки барояд, ман намедонам ту сигарет каш асаба бисёр ором мекунад падар. Рафиқ Сардор, сигарет бикашам дар назди чунин шахси мӯътабар, муқаддас, бузург, падар охи эҳтиром куҷо мешавад? Саъдиҷон. Охи аэропорт расидем, ту каймада билет мегирӣ? Бе билет куҷо меравам? Отиҷон, мо барвақт билети тира гирифтум. Кай гирифтӣ? Қадам ба қадам қатӣ меику. Ина ай авиакасе Шаҳноза. Чӣ хеле? Инами 5 дақиқада билети тайёр мекунам. Номерҳакои азизи ма, агар барои шумоам билети самолёт дар кор бошад, марҳамат ватсапи авиакассаи Шаҳнозада занг бизанед, дар 5 минут соҳиби билет мешавед. Рафтем бачум.